И как у вас дела, Байзона? Спасибо, у нас все хорошо. А как у вас? Привет, привет вам тоже. Добро пожаловать, Байзона. Салам алейкум, ачаҷон чӣ хел соз саломатӣ хубан иншалло хоҳаракон падармон созан иншалло алҳамдулилло. Ва алейкум ассалом бачаҷон соз худат саломатиёт хубе мо ҳамагони хубем алҳамдулилло шукр. Салом алейкум ва алейкум ассалом исмоилҷон соз саломатӣ хубе коракот созан апаҷон соз хубен саломатиётон хубе духтар алҳамдулилло сози мо худо ба шукр. исмоилҷон худат соз коракот созан хуш омадин ҳама каса. вали салом чорум лайк зинда боши валиҷон соз саломатиёт хубе модарат соза модарҷон қити гап мезанӣ саломи моро бирасон агар гап задӣ. салом апаҷон якум лайк зинда боши лайкот қабул ши додарҷон хуш омадин. якум лайк зинда боши. меҳмонӣ барои шумо гап нест. И чия яка тарбузай севай гӯшти мурғай ва як кас боша михел тайёр кун ози бихӯри красотка. салом ва алейкум ассалом хуш омадин ҳама каса хуш омадин. ма аялам шуморо хондан мегирам аялам хамир дорам хамир марост мекунам худам тоқа зиқ шида менам инҷа гуфтам тоқа навесам хати шумо як ҷоя чақчақ кунам инҷа. худои меҳрубон худо ба шукрат ё алло. апаҷон модарҷонам ҳамиҷа даҳаи қадимаи россияда намедонам россиядаи киҷон валиҷонам мегум айнои ма саломаш бугу гап нест ва сӯзе апаҷон модарҷонам ягон чӣ кардисти ки хӯрданӣ равем. бале додарҷон нони гарм пухтистам агар омаданӣ боше ҳози як фатири сер руғанаки фатири карочи қурутовӣ охи фаҳмидустшан чӣ хеле мешавам хали як фатири сер руғанак шӯрбочаи хомшӯрбош қати десертош қати марҳамат ина биён агар ҳамурам қурутов кадани будам ози кӯдакон нестан худам то кайнои хонада омадани ба ёра нона мепазам насиб боша ба қурутова бо отдельно мепазам мекунам хамирша. так хамир мекунен келинтона равон кунам худо бачаҷон кай занои шумо меояд кори мара мекунанд тез рӯиш кагане хамира кадам ина ҳози ростш мекунам мепазимш. се бача келин нест бо кори бори хона да калай худам хамир фатир нон пон чой пой гапзанира диде нон пон чой пой хамир панир фатир матир майли саломтонам мерасонам гап нест валиҷон зинда бошед. саломи германии немисиро бирасониш германия бигӯ саломи немисӣ барҷониби хоҳаракмон дарвозиё фатири ба мазза мекунанд. дарвозиё гаҳо бале дарвозиё фатир мекунанд ки бовар ки бинитам даҳан мешавад. бе ҳамун дарвозирам бовар ки додарҷон фатир мекунам ки қапидаш намешавад серуғанира. кӯшки салом апаҷон сеюм лайк зинда боши муҳаммадҷон лайк ба ҷони дил қабул шид хуш омадӣ додарака паш сози нағзи саломатиё хубан коракот сӯзан ҳама каса хуш омадин.
یک کلی نباشه که این فتیرک من اینجا راست کنم شراب شراب ببنده و چای گرمک ایه نبیرکم ابگو بوده گیردم این طرف دوان فتیر قروتوب نگین چی با بچه جان دروازی و نپا جان حتی نکنم بله دادر جان ما دروازیم دروازی چی بگم دروازی که داد چی کلونش لگیم داد شنبه پدرم دروازی بود خیلی بگو خودم در دروازی کلونش لگی نیستم نه که دروازیم خیلی پشتی پدره کن من ویم وامم همین بعدی جنگو بود بعد یک انیقداد بروردن کن میگه خونه دروازی رفتیم با گفته نبیرش پرسیدن که گوده که پرسیدن در خونه تون که گفته من ویم وام همین چی من در چیزی دروازی دین 813 بودم حوزی دادر جان تو مالی بینو کودکای ما را بگود 900 استغفرالله 93 94 بودم حوزی میبینم 81 شدن سبحان الله این یوتیوب دیوانه شده بخدا باور کنی اگر удалити дунё мекуна ютуб девона шидаги ҳамарам хел ман намедонам девона шида ютуб ҷинди шида чӣ шида ҳамарам хеле кадиста бори бечораи одамо мекунем рушсиями ютуб худаш девона шида дида блогерро бисёр рака дига намедона чӣ кор куна ютуб бо 9 канали дастгиришон мекунам бо баъди эфир мебинам 8-9 каса мегиризан и гирехтан боша дига эфир дастгирӣ намекунамшон накохи дастгирӣ накун раске ҳамихел мекунам накун ба худо ҳамаро ҳамихел кадистиян намедонам ё ютуб девона шида ё ки одамо қурутов очаги дигара нагу ба худо қурутов очаги дигара худам не ки қурутов дӯст дорам ба қурутов фақат мефаҳмам қурутову мантӯи кадугӣ барои ҳамо дарвозӣ гап мезаниҳо мерава лаҳҷаи дарвозигӣ ба бисёр ҳамсоямонам дар чи охи ҳамсоямон ғармӣ ки буданд мумкин бисёр суханом дар чи биравам ғармиё огармиё дар байни огармиё ғармиё калон шидагим буд дугонаам ҳамаш ғармиё огармӣ буданд сар шид аз ютуб жалоб кунӣ рост мегум охи и бовар ки девона кадаи мардума не ура ютуб намекунад писаца худшон мегирезанд намедонам рости гап кира виноват кунӣ додарҷон рости гап намедонам ба худо дар як рӯз айхудам 60 чанда гирехтунам рӯз эфирам да 1000 будам эфира сар додам ҳама табрик мкардам баъди табрик ҳама гирехтхайна ва ура бори ки кунам бори ютуб кунам бори одамо кунам намедонам ки виноватай намедонем рости гап ма 235 будам ҳозир 212 шудам мурдем ай хурсандира субҳаналлоҳ хай диди охи кира бигем ҳеч кира намедони ютуб виноват кунӣ ё ки одаморо не ка як ҷай дами одамо бикунанд агар беақлӣ мекунанд ба худо ман намедонам ман мехоҳам наоборот подписчикам зиёд шава ки просмотрам зиёд шава намедонам ё барои чӣ хел мекунанд худшон медонанд рости гап намедонам салом алейкум кида чӣ соз хуб настроение соза алҳамдулилло соз худо ба шукр ва алейкум ассалом бахтор настроение 100% чӣ ба яке тари мегӯи настроение соза эма ба худо як ҳафта шид ки 910 мешам мегиреза маро ман хешидам ку исмоилҷон маро ман хешидам не эма чи
ما آگرمیم دادر آگرمی باشی آگرمی عریضه باز هم تا عریضه می نویسوندن که میگفته آگرمی یکی میگفتن آگرمی را کاستومش روی کنی کیسهش در هر خیلی رنگ روچکای با میگفتیم برای چی میگفتن آخه عریضه بازه در او رنگ روچکای سرخ کبود نفرمان لوبوی سویت هست میگفتن یعنی که یک کس یک کاری چی میکرد میگفتن که یعنی فلانی وای کدای عریضه نویسونده جلب یعنی که آگرمی عریضه باز میگفتن یکی بهترین خلق هم خلق اتفاقی مهنتی بعد مهمون دوستاری بخدا در بین امنو کلان شدیم هم که انسان ها خوبن که نه تا حاضر ما گفتی گپا چی رفت آمد داریم و خشتواری داریم رنگی که رنگ خشتوار باشمون خدا با شکر دی الله قروتو نگین هر روز قروتو خوردن بیزور شدم خیلی بیزور شدی اینجا آدم با خوردگی نیستن بختوار سلام غمزده و علیکم السلام اسماعیل جون کو سیلکه بماند که میگه شرطوز میگه 248 ماند 248 شدی اخیر و ادمین که کدچی ای ترم گریخته کو چندقه گریخته روز دیگه من ندیدم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته میشه و علیکم السلام خواهرک عزیزم قندم شکر شکلات مرملات قندلات تویکس سنیکرز باوتی خوش آمدی ما خودم با 9 канали да канали главный подписаться кардагим проверка кадам нав ҳамаш ҳаста не ура ютуб тоза намекунам ва я хелиш бахилӣ мекунам ки плюс нарава ва ба худо субҳаналлоҳ хай худованд барои рост ҳидоятшон кунад 895 исмоилҷон муҳаммад мега ҳастем исмоилҷон видео хабар биги хабарот мегирим шартуз мега 310 будум 248 мон خواهرک بیچاره ما سحری گفته است که این قبضه می‌کشیدم همه جلب داره خواهر جان به خدا نمیدونیم ای بیکی روز دیگه هیچ نفهمیدیم ای کودکای ما اون روز خود شاید زنده بودی خواهر جان کو میرسلم ختم در اومده شدی 93 بودن 94 بودن باز میدونم میبینم 81 کیفا خونه سوخته گفتم این خونه ورو همه گریختیم بچه باباشون هفته کنم دستم پری خمیره خیمه میگیرم اکنم 300 بودم 248 موندم میگه شرطوز افیر در اومدم چک سر کدم مردک میویشه میگه شرطوز هستم مرم اسماعیل جان میگه شما به زنگولش подписаться میکنین برای همین подписаться میشه راست خیلی با خدا مرد یا خیلیش مردک برای نمیشون میویشه ما گپ زدن نمیتوانم شرطوز میگه چی به نمیتونی کو یک بار گپ زن آواز تا بفهم بچه چی خیلی با ما تر زن زن دادنم آواز تا نفهمیدم زنه که شکن میپرسه آوازش غوصه باری که تنکه دینا گفتم از ادمی подписаться کنن در کانال من گذارین گفتم راستانم подписаться کردن ای رود سفید بختاور که در طلو کویا برو بینم که درست میگه درو میگه ای آدم ای راستی آدم همه آدم تو گرفتی اخیرم که یا آدمم برفته اینه با ما چی بگم کی را بگم خونوار گریخته که جای رفته که گریخته زدن نمیتوانم ولی میشه و یا نه ولی میشه یا در جان ولی بهترین شخص انشالله که دستگیرید میکنن اومدون میوین میروند ها اومد چون گردیم قد قومت چون گردیم میگریزن ای افت بشرشون محمد سیلکه одноклассник پرتفته اسماعیل جان میگه محمد دادر جان سیلکه چی پرتفته ما سالتو بزنم شرطوز میگم اپل منی روی اکران نگاه داره شیشته بینی کفته کی روی اکران نگاه داره بینی کفته هم به خدا نزدیک شدم در خونه روز دیگه با افیر کردم من رفتم بهادر کدچی افیرش
баҳодирам ки чӣ кадай ман надидам рости гап. Сомо хуш омадед. Шартуз мега Мархамат ссилка канал парто одноклассник партофта. Ӯ одноклассника партофта ки да одноклассникам чӣ шави дӯст шави. Салом алейкум духтар мегири ки дугонаш падаркай не додари ма одамо зан кофта гаштан и духтара мегира бо дугонаш падарка буда. Хуш омадед Сомонҷон. Соз саломатиёт хуба. Як одам не 7 одамот гурехта. Ту дурӯғ нагӯ. Ина канала ман 1005 будам 1004 шидам. Ина каналам хуш боше. Шартуз ки мега духтар мега дугонаш падарка 7 лайл розаҷон хуш омади. сози саломатӣ хуба. Шартуз мегум апаҷон. Шартузам мегум апаҷон. Хо кадом мара мега бахтума хо кадом мара гуфтистай. Бини кофта шишта будам хай бачама холи зан надора ҳар кор мумкин шавайда. Бини мекова чишмоша мекова наша мекова кофта мегира. Мара прикол кне умёиша. Салом ба ҳама ва алейкум ассалом баҳодирҷон. соз саломатӣ хуба додаракапаш хуш омадӣ. Лайка ҷиқиди ё кеми салометӣ бо меравӣ. Салом алейкум ва алейкум ассалом розаҷон. Саломат қабул хуш омадӣ. Ай мо бо 895 шидам. ҳамин рӯз тобегара ба худо ай май қигирихт ай ма қашид ай май қашид гуфта ҳамаш алаб дурани. мада силкамони мумкин нест. дирӯз аз ютуб пурсидам салтоб зангу. Шартуз мега 4000 нестай 1042 шидаги админка не 1004 қаврум оли 42 да чим хан нишон метане ки духтар бечора мега 1050 оча мегум не 1004 ма иҷа 4 немега оча 1050 шидаи ёки 1042 шидаи мегум не 1004 1005. дӯстон лайк муне видеои нав роза мега и ма мегум чи қайфирум немия и апа одамора раҳшан хунавор бахдон баноми алло ки баҳодирҷон надидим эфир кадагана мара медони ки ма бинам ягон дӯст када боша намекунам ростига надидам эфира медурам аввал хабар мегирим ба эфир сар метам ба фикрам ту баъди ма сар додӣ. ҳо лайка задам зинда боши додарҷон. хай форади намай мекушам ҳамаро тарафро мекунам мешам ҳамин сухани ма да чӣ мегӯй додарҷон. мо бахил не бо ина 700 шидам секунда бовар куне ҳо ҳама хел шидан мегирӣ ки ютуб қатимо чӣ кадиста дикак баҳодир тарбузи дорда Шартуз админка рост гуфтагия ба худо ман медонам рости гап гани. салом алейкум апаҷон сози хуби кӯдако созан ва алейкум ассалом алҳамдулилла созим худо ба шукр гилияҷон худат сози саломати хубай фарзандакот созан хондани мактабошун чӣ хелай чи беҳтар хубтару аълочи сардори сим шидиян ё не лайк камонетин дӯстон роза мега даина силка шамондай будре лайкшун е апаҷони кулчақан не накуш ма шӯхӣ мекунам не ба худо ба номи алло додарҷон ма надидам ростига багане ма намекардам ростига розинами ки гуфт бахтовар гуфти ма мерам ки эфири баҳодир ма гуфтам эфир кадай баҳодир гуфт масша қирбои короче говоря қирбои тағам набоша тир тағам набоша ки баҳодир хайна ма мекушам эфири ту мерем тиртировка тағам набоша баҳодир килчақан мега мада иҷозат ютуб фақат салто Шартуз мега бовар накунен творческий студия скачат кунен мебинен рост мегум 1042 шидаги ҳо ба худо 42 чӣ будам 50 чанд будам ба худо як рӯз духтарам гуфт оча 50 чанди ма бовар накардам ма гуфтам не Шартуз ма тарбуз намехӯрам каду боша биёр бихӯрем кадуи надина ма мантуи кадугӣ кадам наимадӣ ба канали бачам омадам бо зинда бошӣ хоҳарҷон я таёх я ай кор бромадӣ намонди ҳамун швабро ҷоруб та як
сафари савдогарӣ аз шеър мехондак дар бораи чи ҷору бутуваед. хуш омадӣ апаҷони худам шартуз мега баҳодур брат ӯ админка кидачия бо акмара қапида кидачи хаб ки бачаам гириб шидагӣ имрӯз нарафт мактаб соз беҳтар хубтар шуда охи температура дора чи надидам диля овостеҷе гап задиста буд салом додим телефон ай дастам ғалтида хом бурда диляҷон воҳ и хоҳари ма бечора охи ай сар рӯз мешавад дар эфиро даҳанаш кандагӣ дига ховуш бурдай надидай салом сем созем сем ва алейкум ассалом бачаҷон ҳама каса хубан созан худат соз саломатиёт хубай каду мехӯрӣ ина ира буху бауда диляҷон худо шифо буда созӣ дига бале худованд бачаакда шифои комил ато фармояд овоза атмин мекунам худам мебарум эфирома овоза атминид мекунам худам мебарам эфиро чиба диляҷон тинҷа охе беҳтарин худат бубарӣ бо беҳтарина худат одамо меоянд овоз қатӣ мекунӣ диляҷон смайлик намон намега соат камеда смайлик нами силкош намайли смайлик ами силкора намонон ба худо ай силка удалит кинира ҳуша мерава ина бо рафтам ба тарафи боло инами ҳаматон шумо блогере эфиротон медурен силкотонам хел места ё не як саволи мада ҷавоб дем ку ҳаматон блогере нагани ки ҷодур омадам ассалому алайкум меҳри модар ва алайкум ассалом хоҳари азиз гиромӣ қанд асал шир шоколод мармалод қандалот сникерс баунти твикс чупа-чупс пахтақанд хуш омадӣ хоҳарҷони азизи гиромим айбари боло бигзар сози саломатиёт хубе фарзандакот созан дунёи вор кай эфир мекарда боша ака бачаҷон ҳар рӯз зангир шидаи чи бо зангирид мефора туид кунем диля худат кун оҳиста оҳиста бисёр мешаванд сабшеста мекунӣ меоянд бале рост мега худат кохи айрӯи ӯ ҳар гап гуфтанд ма апай уми оиша диля мега гулия шарипова и гулияҷони хоҳари ма чанд қабат набудай эфири ма салом апаҷон сози тинҷи ва алейкум ассалом хоҳарҷони қанда асал шири шоколод мармалодум дар гиҷо будӣ сози саломатиёт хубай чиба набудӣ чанд рӯз ассалому алайкум меҳри модар хондон салом меҳри модар федя мега айманов дар эфири ман места беҳрӯз мега дар эфири ман места беҳрӯзҷон хуш омадӣ сози саломатиёт хубай меҳри модар хуш омадӣ шартуз мега ва алейкум салом меҳри модар хуш омадӣ хоҳарҷон гулия шарипова мега тез тез кунем ки эфири дунёи ворд барои мара имрӯз мехондай хона ҳалок кай мекардай ӯ чи эфир айма местан ту местан баҳодур мега кай мешава эфираш апай уми оиша апаҷони азизам гулам меҳрубонам ширин суханам қандам асалам фарзандон нағз ҳастанд апаҷони гулам беҳтарин сухан кардӣ алҳамдулиллоҳ ҳама каса хубемус бардаму бақувватем то ин дам ба розигии худои бузургу меҳрубон дирӯз чойгаштак буд имрӯз туи калон мешавад ана диден имрӯз бачаи мада туи калон буда дина чойгаштак кадуме набуд имрӯз туи калони бачаи мада марҳамат иштирок куне ки ба худо дига дар эфиро қатитон гап намезанам намерам эфиротон кай баҳодур залал надора ба места осилка
дилатиҷӣ мегӯяд ва қанду асал гуфтем, мара салом нагуфтигу. Вай ба худо саломат гуфтум Гулияҷон ку. Гулияҷон гуфтум и хоҳараки гумшидаи ма чанд қабат набуд, салому додум ку хоҳараки апаш. Тарам бо ширу шакару қанду мармалод пешвоз гирифтум. Федя ва алайкум салом меҳри модар мега, агар кана Диля силкаша мемонам, биё дураи ватан мега. Сози меҳри модар камнамои Федя мега, хуш бошед шаҳри дӯст. Меҳри модар мега, палмани чи ба эфири ютуб қатъи намекунӣ, оли кушодагӣ нашидаи Диля сообществом кушодагӣ шида, оли вай ҷуҳнамаги хунаҳалоки ютуб чи книра ачиска книра тамом намекуна ки ами вай мара букшоя прямой эфирма. Меҳри модар раҳмат худа куд. Сози Гулия Шарипова мега, намедонам худмам дура ватан мега, майли апай меоиша хоб набошум. Дилатиҷа мега, хуш бошен апай Гулия, созен хубен. Меҳри модар мега, Дилия намедонам, баъзе меган зарар дора, баъзе меган ҳичи зарар надора. Ростиш баҳодур рости гапа мегум, майна мисол намекунам, худам удалид мекунам, хел мекунам ай пештара камтар соатам беҳтар шида. Ҳамаш гапае ки зарар дора. Хай намедонам, ман чӣ мекунам ки ай ма камакак соатам хел мекунам назар ба пештара 5 соат 6 соат мекунам, соати камтар медод, ҳозир хай камакак беҳтар хубтара. Шукронаи Алло, созен шумо нағз ҳастед. Федя меҳри модар мега, шаҳрдӯст нагуфти теҷаке мерам, ҳозир нарафтем ку. Дилатиҷа мега, оҳ шумо камнамо шидем. Федя мега, раҳмат админ апаҷон, зинда боши хоҳара Гулия, ба худо бедарак будӣ, чӣ ба дагиҷо будӣ, саломатит хубай охӣ. Апай Гулия бахилӣ кадестимада. Меҳри модар мега, не бахилӣ накадеста, яка ҳам хел мегада, як ай даҳанаш бурома. Ҳама каса хуш омадем. Теҷаке нагӯен, сарм вайрон мешава. Шаҳрдӯст мега, мо тоза нашидем дар назари ютуб чиркинем, ҳар рӯз мешуамон, ҳо ба худо ҳар рӯз мешуам. Шуштана тамом намекуна ҷуҳнамар ки ами вай мара кушода куна прямой эфирма. Шукронаи худо, созем апай Гулия. Меҳри модар мега, нав дидум соати ютубум буд 779 шида, вали рекорд кам шида ё зиёд шида, вали ҳамин мара кадом хунасохта аписатса кадани ҳамин бачаи мара ба худо ҳар рӯз чиш аписатса мекунам, ба худо ки боша хел мекадаша. Меҳри модар қариб Гулия Шарипова мега, ҳамин ютуб ҳақорат накуне ки гӯштон кардеса, вақте сумгирида суми камтон метия, нобудаш ҷуҳнамар гӯш бакуша охи денамун кадай аписатса кунира чӣ гапай. Саато ҷамъ шуд апай олмони ҳо кадом рӯза чӣ буд номаш, амортизатсия ҳуй меша амортизатсияи ноширгӣ номаш, амортизатсияи мартаризатсияи монетизатсия кушода мешавад. Апай Гулия меҳри модар гуфта 762 буд, 779 шида. Беҳтарин, мошалло, қариб овардистаеш, хай беҳтарин додарҷон. Худованд ба қуллои баланд сазовор гарди додараки апаш. Соати ютубум фаҳмо. Меҳри модар Гулия Шарипова, монетизация гуфта наметавонам, монетизация, амортизация, хай ҳамушда кароҷи. таҷик патриот, одамое ки дина обунам анака боиш хабка боиш омада жалоб шидан, ҳамаш отписатсия карда. Ман ҳам отписатсия мекунам. Не додарҷон, такҷо медонед ҳавайё кардаан, ки медона, ира ҳеч ки намедона. Амортиза охи намедонам ду қадомаш қине аст ки хунавора. Амортизация, монетизация, монетификация, ба худо кадоме қасдум ба худо бачаҷон кишти механданам. ҷои шӯхӣ нест, ҷои ханда нест. охи гапи хандоварӣ гуфтӣ мега кадоме қасд 122 будум 49 саҳарӣ ба фикрам 20 ноширгӣ корат федяи новита бас кунем, чи новита бас кунем, новита бас кунем. Шаҳрдӯст мега, ҳамин рӯз аз ман 60 нафар нест.
ات سبحان الله این چی گپای توبه پیدا کنی سیلکمون دور وطن میگه ای بیچاره بچه مرا به خدا میگه آخر تو بگره 20 میشه استغفرالله الان نمیخونم براوسر نمیخونم نمیستم نمیخونم دیگه انما اعلان چیرم بنویسی نمیخونم که بختوه توجیکو قطعی نومشه کشلوک بگین میشه توجیکو ده تو با سلام مهری مادر سوزین خوبین полный отписаться кун дилат теже мегам подписчикои ман 563 ҳамаш хешу таборо ёру рафиқо отписаться намекунанд хай намедонам додарҷон намедоним ай ки жалоб кунем ба худо ай духтаракои ман 93 будан имрӯз медорам 81 ай ҷупнамар накуна и ютуба ки намедонам ки мекуна и кора ютуб мекуна ки мекуна федия шумо задни рафтистик баҳодур мегӯяд ту задни худ додистику наханде ҳазор қариб омадеси хабка нахан не беасаи силка брат не басай силка брат федия бачаҷон кишти механдам дара шумо монед ман обуна мешавам федия мега ҳо ака федия мега одамои бахил бошанд гунаҳкор ютуб нест агар ба аккаунти холӣ шуда бошанд админит мешаванд ҳамара худчун отписаться мекунанд хай майли гапа бачаҷон шартузина охи нахо ҳамаи одам да як шав маслиҳат мекунанд ҳами одамои бечораам хеле мекунанд а бача да як шав ҳамара мехини бечоро фақат ина жалоб доранд ки да як шав ҳамқаим қашидам элон ҳамаи элон айман отписаться кунен да админка подписаться кунен срочно бахтовар давлат мега ина дидин хайрияра чи мега элон мега айма ай бахтовар давлат яъне отписаться кунен мега да админка подписаться кунен срочно сғираи бахтовар кун дастгирӣ кунма ки мега дураи ватан мега ина бо мара мега ки айма отписаться кунен мега да админка подписаться кунен дина ай эфири нафар шуда буданд аз эфир 6 нафар шуда буданд ҳамашон отписаться карданд хай хона касе мекунад додарҷон меган ку дунё бедароза нест касе кад бо худшам иншолло ки айваям отписаться мекунанд як даст бе қарсак намешава ку ду даст кишид садо мебурора неки ҳамнорам ҳамихел назандарио мезананд дарадро иншолло ки оам ҳамхел ба ҳамин аҳволи мо гирифтор мешанд додарҷон иншолло якумеш ки намехоҳам касеро дуои бад кунам ман дуои бадам не ин суханҳо ҳаста дар ҳақиқат ки мегум телефони ман отписаться намекуна подписаться мекуна ва обуна шида мешава намекуна телефони ман ҳамихел телефони ма бечора фақат ними қоидави оригинал бо ман менависем ки оригинал шидаги ма ба қонуну қоидаш федия зад нира отключат кун перед не выключат скорости вперед ку 148 ман мир ислам ини хоҳари бечорам ай 200 чанд омад 148 монда и чӣ гапа ба худо ман нафаҳмидам ман эфир мекунам медуранд силка мемонанд ман ки подписаться кардам вай мегирад отписаться мекуна шартуз мега ваалайкум салом апай дила шукроне алло созим шумо созин ҳамин хел давом кунад мумкин худашам меҳри модар мега чива дуруғ гап мезанед чива дуруғ гап задам ина бо мехонам элон аз бахтовар давлат отписаться кунем ба канали админ как гузарин срочно хай бачи ҳамин гапи дуруға бо чи хеле бихонам агане бахтовар эълон накунед худшон мегирезанд дилия мега очаҷон ба худо бо 43 шидам чиба ки рости ба худо намедонам охи субҳаналло неста ягон арӯси сумдор зангирам ана валӣ бо зангир шида дар ин вақти нолаву фиғони одамо и зангир шида админ ключ тиян додамуд ку валӣ
дурай ватан бесум намешавад. дурай ватан мега салом дӯстон, мама гатовед. ва алайкум ассалом хоҳарҷони азизу гиромӣ. қанд, шоколад, мармалод, хуш омадӣ. соҳ саломатиёт хубай бари боло бигзар. дилак гӯен хурсанд шава ки ютуб сир накарда. бахтиёр давлат мега уми ойшах диля хандида эфири ноид менависонди. оли шав бегай менависам эфири ноид кунӣ. ба худои сафар шавам хеле эфирма мемонам номша. созем ҳама каса мама гатоид. алҳамдулилла мо ҳамагони созем. алҳамдулилла хубем. худакач хеле хоҳарҷон саломатиёт хубай. салом алейкум ишқи ҳозира дуруғай. ва алейкум ассалом додарҷон хуш омадӣ. сози саломатиёт хубай. коракот соза найбари боло бигзар. ба худо кира битум код парол каналма кадаме бигира бепул пас даст бардора. федя мега салом алейкум дӯстон тебе. ва алейкум ассалом дӯстон додараки ширин сухан. сози саломатиё хубай. коракот созан куби айбари боло бигзар. соз хуб ҳасти ҳаматон иншалло. алҳамдулилла ҳама каса хубем. созем бардан бақотем. ноитулло олди сафар сафар чӣ менависем? эфири ноитуллоҳо. яъне ки бисёрием ку як кас нестем ки ноитулло бинависем. як кас бошем як каса менависем. апай уми ойша апай олмонӣ як вақти муайян кунен манам эфир кунам. рости гап намедонем охи хоҳарҷон и бекорира намедонем кай бекор мешавем. медонӣ ки одами гӯдакдор авқот мекунӣ, намоз мехонӣ, хурдакита ҷамъ мекунӣ. сера намедонам рости гап ман кай мекунам. ту хай бугу соата ту бугу ба мо соатомона бигем. ина ман ҳозир кардам бо ту бугу соата бо хай мебинем. будаме ба 5 канал обуна мешавам. касе мешав мада комментарий мемонад. таҷик патриот додарҷон аввал бугу 5 канали оригинал боша. ба хеле каналҳои ҳарчи ҳарқиқати нашавен одамо мисол баъди чиётон ҳар гапи пасту баланд мезананд хуб намешавад. федя ма ай канали худам безорум умрум дар ютуб барбод шида. дурай ватан мега диляҷон ба нагуфтӣ ки канал та худат пеш мебарӣ овоз қат ё не ку эфир таба овоз боша ба давдавом будурам. бе овоз боша хай оҳиста оҳиста биравам. шӯхӣ мекунам диляҷон бовар накунем. ҳозир ютубта бугум аз ту жалебо кадисте ҳамно полни рост а ютуб бигирен мегӯм. бахтовар давлат кира мегӯ ки бахтовар инами ҳозир бикун диля. ҳо рост мега любое время бикун. мода фарқе надора хоҳарҷон. мисол и ютуба ман нахарида мира би ютуб чикор мекардиса ютуба ай худмона бишапе калафуз будуре ҳаматон эфир куне раскам хелимон мекунам ютуб. инами ҳозир бикудилия ҷон мега лайка гир апаҷон мода прямой аппетит зинда боши барои лайкат барои ба дилу ҷон қабул шид. иштиҳои таом додарҷони апаш гутен аппетит яъне ки ба олмонӣ. админка бо 4 канал сабшефса мондам. ба худами корро да ҳаққи ма кадай ростша бигӯ. диля ай соати 6 гузаштагӣ баҳодур мега омӯзиши ютуб. салом ҳамсоя. ва алайкум ассалом додарҷон. сози саломатиё нағзай коракот хуба найбари боло бигзар. 2 рӯз шуд 200 ода. астағфирулло ба худо. хайна чӣ мегена ки дами гапи ма рости гап намедонам чӣ бигӯм. ба худо дил мазиқ кардем. ҳозир 43 1 соат пас 30 мешам. уста нол. федя мега уста нол мешам. хусрав додарам сози бо иштиҳои том. ирам том гуфтне ки бо иштиҳои том. приятного аппетита хисравҷон додараки апаш. соз дига саломатиё иштиҳо хела иштиҳо баъди гирехтани чи одамо. ай чӣ ноид кадистиян мам сар кунам. хувараки апаш инами мардум ҳама нола фиғонаш дар ҳаво. ай инами хонавораи подписчикомон ай ки дига ноид кунем.
کو پاجون با همون 267 کانال دستگیری کن. ولی رکورد میگه اوریجینال از اون خودم انا بهترین میگه کانالم همش اوریجینال تاجیک پاتریوت میگه کانال اوریجینال دارم بهترین دادر جان. پروسته برای چی میگم خفه نشه هم خیلی میکنن اینا آدما را بی هم خیلی خوب نیست راست که میشن مردا گوری با کانال اوریجینال بشین که بعد یمو چی شیدن رحمت بو بگن تون رحمت اپاجونی دورای وطن عشق دروزه میگه نوبت آموزش یوتیوب سر کرده به خدا بیزار شدم 3 روز ما فقط چی میخونم اپیساتا یا پاپیساتا بگی آخی دهنم دو در پاپیساتا مختشا و اپیساتا بیزار شدم ایمی اپیساتا خونی را خداوند همه پاپیساتا کنه که فقط دمی افیرون پاپیساتا بخونم ها آواز قطعی مست قربایی بگی دیگه اگر نه شرشره بارونه بگی دیگه با 5 کانال کسی میشوه در کنسر نمیگریزد مست قربایی نبود تاجیک پاتریوت میگه با 5 کانال بخو بگرده کدم شیدنه دست برداره اینه تاجیک پاتریوت با 5 کانال اوریجینال بگی دیگه مست افتولق همه در همی 2 روز همه در همی 2 روز پیش چی گم کردین ایما 49 تا گم کرد ایشان با سبحان الله ایشان با غم زده بده به خدا که مگرم همی چی ما افیر ما بگه ما غم زده می نویسیم غم زده ها تاجیک 564 با جنجیرا قشیدم بشه خدمم کمین بمان دوره وطن میگه افیر کنین پرسموتر و ساعت تو زیاد میشود تیز ده ولی میگه برای میگه افیر میکنم به خدا گنه می افیر ما دا چی در کره دوره وطنم در ویدیو هم کامنتارمون از دیگر کانال هایم میشون تا تاجیک پاتریوت میگه به همین تاجیک پاتریوت اول خطایا سوابتون تو با همین کانالات ما دا شیده یا نه راست بگونه که برای ما یک 5-4 بولو نمی روم همه قودما یه هفته شد میگه اپاول منی 1005 خونوارو من 1005 میگذرونه دوره وطن سیلکمون اوبونه شوم تاجیک پاتریوت میگم ما برای همین پادپیچکو محکم کردم که یوتیوب سابشست و محکم نکنه دیلیا میگه 5 بگو میکنم افیر دیلیا تیجه میگه گب نیست خواهر جان انشالله اشتراک میکنیم 5 و 10 هزی هم بکنیم و هیچی نمیگم خواهر جان دوره وطنیم 701 شیدم تاجیک پاتریوت میگه افتالق چی یپا افتالق یک خی هموده که یک نوم یک کوچه های افتالق این همی حوزی سر تی دوره وطن راست میگه اینمی حوزی سر بوده ما همه منتظر دوره وطن بعد افیر ای دیگر کانالویم میشوم تا تاجیک میگه خونو که پگوده دو کرکه پوشیدم خونو خوردستم هموده ولی میگه دیلیا یوتیوب من برای همو سیلکا نمیمونم ماما گاتوید میگه دیلیا تا چی میکنی افیر تا چی میکنی اوزی پرямо یوتیوب قطع میکنی شما چق کردم همه تا خوندم من نون میپزم روی زندگی پیچکو میپزی و اوقات کنی همه چی در کلمون زده دیو نشدیم اگوره ماست شکر بایش دیم دیلم یوتیوب من برای همون سیلکا نمیمونم ماما گاتوید میگه ماما گاتوید دایگون چیم کامنتار مونده دایگون ویدیو نمیدونم ما شما در راستی گپ هستم نیستم دایگون در ویدیوی اولام در اون یکم ویدیو کامنتاری ما هر دی کانالم اوریجینال انشالله میدونم دستگیری میکنم اگر نشده باشم انشالله بعد شیدن ما با میبینی 1000 شدی خواهر جون شما دا برای افیر چقچقای خوب ما دا وقتی کار شد با حضور تو چی تا کشتی با کویا با گب زن
ба худо намегӯ ки дар ягон комментариям наменависед давай он видеом ки апама эфир мекунам накунем. ман агар намешудам аз куҷои эфири шумо ба даромадам. ман подписчик барои ҳамаи эфиртон хабар гирифтам. Не таҷик шумо гап мара чӣ накардем. ман медонам шумо ҳастен. ба ӯ каналҳои дигарита мегум шидагиен ё не? ман намегум шумо шидагӣ нестем додарҷон. ман дар ютуб гуфтай ки фақат салто бизан силка мемонам. ҳамаш мурғай гуфт. ман барои ҳамаи салто мезанам. шартуз мега хонасӯхто кадоме аписат мегӯям худо бизанаш машини бадбахто федя мега дар бачам садқаи бачаҷон ту як бор эфир куд. ягон вақте эфир ки саҳари барвақт набошад камакак нини вақто бикама 500 мемонам. иншолло зиқ наша додарҷон. иншолло назари худованд дар пастия мебинӣ ки мега ку кама бита ғамане. иншолло ба қуллаи баланд сазовор мешавӣ. фақат зиқ нашад бачаҷон. ман эфира бикиштам. хонавор байчира бикиштиш. баҳодур боз кор шартуз мега бале кор мерава. ҳамаш туғурия апа ба пеш. ба юша нав кушодам. не ба ҳам каналҳои навд мегум додарҷон. ба худо ман ба и каналат медонам ки ту шидагӣ мада. бо кор баҳодур мега. шаб гап нест додарҷон. гап нест додарҷон. бишавиям ҳеҷ гап не, нашавиям ҳеҷ гап не. шӯхид кардам додарҷон. япаш зинда бошӣ. ҳамин ба як канал там ҳастӣ миннатдорам додарак япаш. и хамирои ма буромадиам бирафтаям. ба худо зи камака дер мекардам айдар мебуромадам мерафтам. дар эфири баҳодур мерафтанам. баҳодур абеда чӣ хӯрдӣ? дар ҳамиҷа ҳастӣ ку? абед чӣ хӯрдӣ? каду каду нахӯрдӣ? ба фикрам бо ё да ширака деширака чӣ меганаш номашам намедонам. ё ки бо паштетай килкия чӣ хӯрдӣ? ростша бигӯ каду. баҳодур тарбуз хӯрдӣ ё не? шартуз мега. хай ҳамакаса дар паноҳи худо. раҳмати алло додарҷон. хулиган беҳрӯз. худованд нигабонад. раҳмат барои иштироки эфират. гап нест. шумо да барори кор додарак япаш кор да боше. худо нигабонад. ма кор да меқа кор кунем кани. барори кор додарҷон беҳрӯз. раҳмат барои иштирокат миннатдорам. кадут мефора баҳодур. ба худо ин чӣ бало фақат каду мега. бидавен шаваки чесна таҷи мега. биё ҳамакаса ширбирин бихӯрем. федяҷон бачаҷон кай эфир мекунӣ бигӯ. ма эфирда да сабшеста мемонам бачаҷон. иншолло зиқ наша. ба худо ҳам хандондим ҳам зиқ шидам. баҳодури хунавор ту нагуфти айта чандта гирехтиян. ҳам та хапе мекунӣ ки ҳичӣ намегӯ ягон сухан дар бораи чит каналат. эфирам мекунам мерам шаҳр кор дорам. дарам эфир кардам дар хона зиқ шидам. чӣ гапа?
не очаҷон раҳмат ман бас кардам бешухӣ мекунӣ каду шаҳртӯз гуфтум абеда гречка бо серона саҳар мехезам бо сик рехта хай ҳеҷ гап надорам мега номедию баси умеда поёни шаб бисёр сафеда охир ба ҳам хел мегрезам бо ҷамъ мекунӣ 980 будам ина додарак мона мега 980 будам 9 нафараш гирехта худо ҳами 1000 да бовар кам қағаме метад ки 1000 мешай мефурӯй 1000 мешай мефурӯй шаҳртӯз тебе ман туда ҳастум брат мега таҷикпур муҳоҷирбача салом алейкум ва алейкум ассалом муҳоҷирбача хуш омадӣ сози саломатиёт хубанд ҳама каса хуш омадене ки и занакҳои лави об буромадан ҳамаш чӣ занакҳои лави эфир ҳамаш бирафтиянд силкора бида боло ҳамиш безирда майли панотон ба худо ҳама каса рисум 16 лайк зинда боши хоҳарҷон сози саломатиёт хубай кӯракот созанд фарзандакот созанд майли баҳодур додарҷон шумо да барори кору худо нигаҳбонад барои пай короча додарҷони апаш напаҷони қандум рӯз ба хайр раҳмати аллоҳ барои сухани беҳтаринат рӯзи шумо инчунин ба хайру шодӣ боша хоҳараки азизи гиромӣ раҳмат барои иштироки эфиртон мама готовит видеора хабар бигир сраза шаҳртӯз мега мама готовит ҷо нест ба фикрам буромад барвақт буромадагӣ мама готовит нест занакҳои лавиёв ягонташ нестанд 59 сония баъд касе обуна нашава ман мерам дигар намебиём мара касе шава ба 5 канал мешамша киҷо мерай додарҷон русим чида коммент лайк намондем шаҳртӯз бачаҷон ягон чӣ партофтӣ чӣ ягон видеои нав партофтае чӣ ман хабардор нестам пешай ҳама лайка мемондам рисум хоҳарҷон ҳамиҷа ҳасти ку силкатамон инаи додарам дастгирӣ кана ҳамиҷа ҳаст боши силкатамон ку ки мега ман мебуромозӣ
админ шумо ҳастем мидам. Ман ба фикрам ҳастам, ҳоз метарам хабар мегирам. Силкаи вайтай каналта ёки вайт? ҳоз мебинам. Чӣ ба силкаи видео мемонен? Ман ҳастам шумо дадодарҷон. Ина бо лайкат мондум, баромадам. Не ки силкаи чӣ ва силкаи видео мемонен? Агар ҳамо чиётон вай боша, видеотон музикош чиёш жалб дошта боша ки вай боша, мода залал мекунохам. Силкаро удалид кунам ки гап нест додарҷон, гап нест.